ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон, подписчикон ва дӯстдорони Сумонаи Авто ТВ. Дӯстони азиз, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям. Як маротиба гап. Имрӯз 23 октябри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. бовар кунед, навори имрӯзон беҳад навори қызиқ мегзара. Раҳмат ҳам мегӯем дар ин навор. хулас бародаро, хона гирифтагим аз 145 000 сомонӣ сар мешавад то 300 000 сомонӣ қариб ҳаст. хонаҳо гирифтагим бародаро аз ноҳияи Восе, ноҳияи Турсунзода, Хуалинг, Хуҷанд, аз Варзоб, Сарбанд, хулас аз ҳамин тараф ҳастад. бародаро, агар ки шумо бихоем ман рекламагузорӣ кунам хона, мошини ёки замини шуморо, ҳатман рақамаи мо дар муроҷиат кунед. Дар наворҳои оянда насиб боша шуморо ҳам рекламагузорӣ мекунем. дар як ҷой бароҳат бишинен навори имрӯзавона тамошо кунед. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати Акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, Акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, инак эълони якумон намегзарем шербачо. эълони якумон дарвозаҳои фурӯшӣ бародар дар ноҳияи Восе нархушон сар мешавад аз 3000 сомонӣ сар мешавад то 15-20 000 сомониро ҳастай. наворшам мондагием, дарвозаҳоро биден чӣ хеле гил корӣ кардага бародаро. беҳад састаёншон хуб качествои нағз. рақамаи акамон 980 50 50 80 дӯстон. ҳам ватсап дорад, ҳам дастӣ. ноҳияи Восе рӯбарӯи седе заправкаи Нурой назди гостиницаи Абдусалом бародаро. назди гостиницаи Абдусалом. дарвозаҳо бо сифати олӣ, яъне ки замонавӣ сохта шудааст, сифати хуб ва нархи арзон дастрас бародаро. ҳатто ки даставка мешава шербачо. даставка ба ҳамин гирду атроф, яъне ки наздикиҳо киҷо, яъне тарафи Кӯлобда бародаро, сини Фархор ҳам мешава, яъне ки даставка бесплатни Московский, ҳамин тарафҳо бесплатни даставка бародаро. акаптар дига дуртар боша, мақсад тарафҳои Душанбе ёки Хуалинг тарафҳо, яъне аон тараф даставкаш платни мешава шербачо. ина нигоҳ кунем бародаро, бачакҳои ёш коркесай арақи ҷабин резондисан, мақсад гил-корӣ мекуна, ай ё устои хуб мебироя бародаро. ина марҳамат занг бизанен, ҳатман аз номи канали ман муроҷиат кунен, насиб боша. дарвозаҳош аз 3000 сомонӣ сар мешавад. хитон чӣ хеле ки диден дар аввал. дӯстони азиз, боз як эълон дигара ба шумо бирасонам ки ҳамин рақамҳои ресие ки шумо дидестем +7 900 517 82 52 бародаро. мақсад ҳамин инсон дар ҳақиқат хонахар ҳаст, хона мегирем мега, яъне ки кредит. агар касе ки мақсад хона дошта боша, кредит агар ҳози 70 таша метем мега, мондагиша майда кредит метем. 70 таш тайёрай, мондагиш майда. мақсад ягон хонаи хок сорона боша аз тарафи шаҳри Душанбе то 190-200 000 сомонира. не ки аввал 70 таша, мондагиша баъд майда мега. ба эълони дуюмон мегзарем шербачо. эълони дуюмон хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд. чӣ хеле ки дидестен хитон, хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд. ин як комнатага бардора, як комната дора. хулас сохтмонаш ҳоли нотамомай, яъне ки хитон дидестен свет мондагӣ нест. обу светч, мақсад свет ҳаст, ток ҳаст, лампочка намондай. масъалаи обу свет проблема нестай. нархаш 120 000 сомонӣ. сексия вообще бародаро шумода капек гавдиса. як комнатага дар 3 этаж 25 метри квадратӣ дар 31 микрорайон бародаро. рақамаи акамона мегзарам 927 39 35 85. дар ҳамин рақамҳо ватсап дора бародаро. ина марҳамат занг бизанен, ҳатман аз номи канали ман. иншоалло ки бо шумо дар ягон қисми дига арзон мекунам. дар Хуҷанд як комнатага 25 метри квадратӣ 31 микрорайон, нарх 120 боз муомила. эълони сеюмон да мегзарем шербачо. эълони сеюмон хонаи фурӯшӣ дар Оғун.
чихеле ки хитон хонара дидестен састаянша холатша. Хона бад нест, тозак, яъне ки шаҳрсарой барои зиндагӣ кардан муҳайё карда шудааст. Як комнатага квартира дар 8-м этаж 36 метри квадратӣ. Нархш 170 та мега акамон 170,000 сомонӣ. Рақамон 137 93 71 30 дӯстон. Марҳамат, хона састаянш бад нест, ҳолат шахтон дидестен 36 метр квадрат дар 8-м этаж, лифт кор мекуна. Масъалаи обу свет умуман проблема нест. Наздикишта мактабам ҳаста, мағоза, масҷид, хулас ҳамаш 100% бардорам. Занг занем, муомила кунем 170 та. эълони чорумон намегзарем. эълони чорумон дар комментария бисёр гуфтем бардоро. Мақсад акай заминмон ина баъри шумо замин аз Фархор наобу наҳои тор бародар, ҷошон ҳам хеле ном дора. 8 сотиқ барои 3 хона калидорш ва кухнию банияш, фундаментш рехтага 1 метр баланд када, фундаментш рехтага, нархш 80,000 сомонӣ мега бардоро. ира одам мефаҳмад ки мақсад хона кадау амисуси сару кор дора, ҳама одамо мефаҳманд. рақамҳои дастиш боша бардоро. охирш 93 23, ватсапш 47 25, а номераи русиштам ватсап дора. Хулас охирш 1406 ватсап. иш номераи простои Москва, яъне ки ҳам буд ватсапш. ҳамсоя ҳама одамои хубанд, мақсад одамои хокисор ҳастанд. обу свет проблема нест. мактаб дорухона дора, стадион дора, ҷош ҷои зур, яъне ҷош 100%, ҳама тарафа. ина марҳамат барои шумо бардоро 8 сотиқ замин, боз муомила 80,000. Не ки конкретни харидор бошед. агар касе харидор нест, лутфан ғамшо натед. ба эълони панҷумон мегзарем дӯстони азиз. эълони панҷумон хонаи фурӯшӣ дар Варзоб Кулписта мега бардоро. ам хеле ҷо Варзоб тарафи Кулписта дукомнатага бардоро. чихел ки хона рахтон дидестем, ҳолатш бад нестай, дар ҳолати хуб қарор дора хона. дукомнатага дар 2-м этаж, и сексия, яъне 33 метри квадратӣ. нархш 145,000 сомонӣ, боз муомила мешавад. хулас рақамона 109 09 48 76 дӯстон. ватсап дора, ҳатман зангш бизанед акамонда. масъалаи обу светш хулас проблема нест. хонао веран гирифтагӣ. ба эълони шашмон мегзарем. инак эълони шашмон хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд. як комнатага дукомнатага нест ки бародар бигӯй ки нарх наош қимата. як комнатага 165 та не, 3 комнатага дар 5-м этаж 67 метри квадратия бардоро. нархш 165,000 сомонӣ, боз муомила дора. хулас 165 та рақамон 133 30 87 07 дӯстон. ватсап дорад. ина марҳамат, масъалаи обу свет умуман проблема нест. мега хона 100%, документатсияшам соз. хулас занг бизане, ҳатман акада муомила кунен, бо иншоалло ки арзон. 3 комнатага бардоро дар 5-м этаж. ба эълони ҳафтумон мегзарем. инак эълони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ боз дар Хуҷанд бардоро. и Хуҷандай фаромӯш кардем ҷа бинависонемаш. як комнатагаи цекални этажа 38 метри квадратӣ дар 34-м микрорайон. хона вообще люксия бардоро. мақсад масъалаи обу свет бигӯй агар умуман проблема нест. кондитсионер ҳастай, термекс пермекс ҳама задагӣ, қонуну қоида. просто ки цекални этаж подвални меган. нархш 220,000 сомонӣ. рақамои акаон 120 40 43 37 дӯстон. ватсап дора. масъалаи обу свет проблема неста, документуш 100%. хулас занг бизанем, барои хонаро бо аз наздик бибинен. чахчах кунед. эълони ҳаштумон намегзарем. эълони ҳаштумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода дӯстон. дар ноҳияи Турсунзода 4 комнатага 8 сотиқ деҳаи Истиқлол меган. хулас нархш 180 та 4 комнатага уже хона полни худ пашти сохтага, яъне ки камтам ремонт ҳам дорад.
рақамҳои акаунт 908 90 70 06 дӯстон. ҳам ватсап, ҳам дасти марҳамат занг бизанед. хона дар Регар, деҳаи Истиқлол, чорхонага бо калидори васеъ, фундаметаш рехтагӣ, мошини бад, 8 сотиқ замин дора пашти мега, об свет ҳаст, дар пешаш больница, наздикаи мактаб, наздикаи масҷид, наздикаи ҷои сероб, ҷои беҳтарин. Аз центр Регар 12 километр то хонара мақсад ҳастанд. беҳуда занг назанад касоне ки харидор нестанд. ба эълони наҳамон мегзарем дӯстон. эълони наҳамон хонаи фурӯшӣ дар Левакан сарбанда хулас 5 комнатага акира мехонам ба ҳазор гӯш кунед дӯстон. 250 000 мега акамон боз муомила. рақамош 918 30 ватсап дора, ҳатман занг бизанед агар вақтотон шава. ҳаволаи фурӯшӣ ма соаташ 8 сотиқ, дорои як хонаи калони сохтумонаш нопурра ва 2 ҳуҷра, як ошхона ва ҳоҷатхона ва ҳаммом, сохтумонаш ба анҷом расидане ки об дорад, дарахтҳои мевадиҳанда ҳаст. хулас дарахтҳои мевадиҳанда ҳаст. гирди ҳавлӣ бо семен блок маҳкам каштага, суроға шаҳри Левакан, сарбанд деҳаи Нурафшон. ориентир наздикии ресторани Космос. марҳамат бародаро ва пиши хона дар даст муомила кинед, занг бизанед камон дара. ба эълони даҳумон мегзарем. эълони даҳумон хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд боз. имрӯз беҳад хонаҳои арзон ёфтем, мақсад дастрас ва пешкаш мо кардем. дукомнатага цекални этаж, 85 метри квадратӣ, нархаш 280 000 сомонӣ. рақамҳои акаунт 927 33 00 54 дӯстон. ватсап дора, ҳатман занг занен. срочна хона да хонага пашти 3 хонашидагӣ мега, подвал, кухня, балкон ба баровардагӣ, яъне шаҳр наздикай, город гирдаш решотка гирифтагӣ. собствени ҳаст, кладовка ҳаст, ҳама шарт-шароитш, ҳатто ки вайфай ҳам дора. ина марҳамат агар мақултон боша, ай Хуҷанд дукомнатага цекалниян, 85 метри квадратӣ. эълони 11-мон намегзарем шербачаҳо. эълони 11-мон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ, беҳад дарахтош, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. хулас 4 комнатага 4 сотиқ, ҳаволӣ полни худ стяжка шапка, агар масъалаи об свет умуман проблема нест, бардор 4 тараф маҳкам. хулас нархаш 200 000 сомонӣ мега. хона вапше ударай 220 000 сомонӣ. рақамҳои мобайли акаунт 202 79 79 27 дӯстон. ватсап дорад, ҳатман занг занем, муомила кинен. иншоалло ки аз номи канали ман бо шумо дарзон мекунам. дарахтҳои мевадиҳанда дорад, 4 тарафаш маҳкам, масъалаи об сетиш умуман проблема нест. дар комментариям нависондем бардоро. хулас хонаҳо аз ноҳияи восеъ то 220-250 000 ака як балоки дастрас ки ина ба дастрас шумо кардем. дӯстони азиз, ҳаминҷа ба анҷоми барномамо мерасем, яъне навормон тамом мешавад. фаромӯш накунед агар меҳмон бошен як донаи лайк ва подписатсия кардан дар канал. дӯстони азиз, агар ки шумо бихоҳед ман шуморо рекламагузорӣ кунам, хонаи шуморо мисли ҳамин инсон ёки мошин ёки заминтона, ҳатман дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. иншоалло дар навори оянда мегирам, рекламагузоритон мекунам. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне ки навори моро тамошо карден. аз шумо миннатдор. то наворҳои оянда худованд ёру мададгортон боша. паноҳтон ба худо дӯстон.